Садақа. Шахсе ба худ гуфт, ки субҳ нахустин касеро ки мебинам, ба ӯ садақа хоҳам дод. Чун субҳ шуд, бо зане рӯбарӯ шуду ба ӯ маблағе ато кард. Мардум гуфтанд, ки он зан фоҳиша аст. Баъдан мард рӯзи дуюм ба маҳалла баромаду бо марде рӯбарӯ шуд ва ба ӯ садақа дод. Чанд нафаре гуфтанд, ки ин мард бадтарин шахс мебошад. ва рӯзи сеюм бошад, ин марди хайрхоҳ ба берун баромаду ва хост садақа диҳад. бо аввалин касе ки рӯбарӯ шуд, садақа дод. маълум шуд, ки ин шахси садақа гирифта бисёр сарватманд будааст. садақадиҳанда хело озурдахотир шуд. дар хоб дид, ки худованди мутаол ҳар се садақаашро қабул кардааст. он зани фоҳиша бо сабаби нодорӣ ба амали зишт танфурӯшӣ даст зада буд. вақте ки садақаро гирифт, ин кори бади худро тарк намуд. ва шахси дуюм дузд буду бо сабаби тангдастӣ дуздӣ мекард. аз сабаби садақаро гирифтан тавба намуд. шахси сеюм бошад, сарватманд буду ҳеҷ гоҳ садақа намекард. ӯ аз садақаи додаи ин мард сахт ибрат гирифт ва эҳсонкорона пеш намуд. ана ҳамин хел шунавандаи азиз бояд амал